Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои мо. имрӯзаи видеои мо қисми дуюми анамин либосои арӯсӣ мешава. ана марҳамат чӣ тавре ки мебинед беҳад либосои хушрӯ комплекто 500 сом 600 сомон нархошон ина атласиё 500 сомонӣ бо ҳаст. дӯстони азиз, қиматиёшам ҳаст, арзоношам ҳаст. и кадомеш ки шумода маъқул бошад метавонед пайдо кунед. тамошобинони азиз, ман видеоро аз корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза якум ё дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. бо худтон меравед, мебинед касе ки ҳам хеле имконият дора, мисол дар тоҷикистонай, бо нарх наво карда муқоиса карда харидорӣ намоед. ана ино беҳад хушрӯ 600 сомонӣ розви сабз бардовӣ ё фасоношон аҷоиб фасонои хушрӯ. размерои 46 48 50 доранд. набинед и моделои навай ино набуданд. аввал видео кардагӣ будам дар ами либосои арӯсира. и фасоно набуданд, ино нав омадагӣ ҳастанд. на марҳамат агар дар кор бошад дархост кунед, мо почта кати равон мекунем ба Русия. ана ин намуд бо атласиёи 450 сомонашам ҳастай. на марҳамат аҷоиб фасонои хушрӯ. ана ин розвира бинед, ана ми розви 250 сомона ями набор ями кирта. и калтош тройкан кирта доранд, вай дора накидка дора, поча дора. кадомеш ки киртош дароза ё накидко дарозанд ва ё поча надоранд ва ё двойкаянд. иҷада ҳаст ҳамхел накидкаи зардузии фасон ҳамроҳи кирташ. баъд беҳад хушрӯ зари тозаш ин намедонам 2600 сомонай. ана баъд бо ҳаст зардузие ки 2000 сомонай. то охири видеоро тамошо кунед, мебинед. и тараф қиматиёшанд, ҳамашам хеле нархошон 2,5 та 3000. вале то охири видеоро бинед. дар оҷа бо ҳаст наборои арзони хушрӯшам ҳаст. касоне ки мехоҳад ки арзонтар харидорӣ кунад пайдо карда метавонад. як бори дигар дӯстони азиз, ман вай мекунам, такрор мекунам ки ҳамин ваёе ки ҳастанд, ҳамин киртои арӯсие ки харидорӣ мекунед накидко, ино бе туру бе тоқиянд, ҳамхел тоқа. иҷада костюмчаҳои зардузӣ ҳам беостин ҳам остиндор ҳастай 350 450. ина бинед, агар дар кор бошад метавонед аз ино заказ кунед. ҳастанд ҳами хел киртои арӯсӣ накидко ҳамроҳи киртоошон 600 сомонӣ. ям моделои навай аҷоиб хушрӯ оро додагиянд. аввал буд ҳамида монанд ва ё дигар хел буд моделаш, ё боша бо дигар хелтарай. ана ин тараф бошад новинкаҳои 700 сомона аҷоиб фасоношон хушрӯ моделошонам набинед. метавонед бо худи шумо омада як бори дигар, агар чунин имконият доред, омада аз наздик тамошо кунед чӣ қадар и 700 сомонаҳо хушрӯро додагиянд. беҳад зиёд омадагиянд ҳамин наборои 700 сомона. двойкаянд, ино кирта дорану халат доранд, намхел накити фасон. чӣ ранге ки хоҳед ҳастай. иноям дӯстони азиз тоқи карона ягон чӣ надоранд. инора мисол ҷудогона мехаред, тоқию каронаву ё ин ки турша. ана киртоора бинед, моделоша чӣ хел зиёданд. намино ҳамаш комплекташ, яъне ҳамун кирта накидка ҳами двойко 700 сомонӣ нархи фурӯшош. як бор ман видео карда будам ҳамин чизои арӯсира, барои прокат пурсида буданд. дӯстони азиз, намедонам ростига прокат метиянд наметиянд. шумо метавонед бо биёед ҳамин ҷои арӯсира пурсед худи шумо ки прокат доред надоред ҳамин либосора. вале анамин тамошобинони мо шахсое ки бисёртар аз мо заказ мекунанд дар ғарибиянд, ба оно фақат нархи фурӯшош дар корай. барои ҳавай ҳам ман нархҳои анами фурӯшошона ба навор гирифта фаҳмонидам.
намиёям ҳамаш ҳамо 700 сомоян. рангошон ҳархелай, гилошон ҳархелай. ранги баланд мехоҳед, ранги мисол нозук мехоҳед, ҳаст. ози мо дигар хелошам тамошо мекунем, арзон таракошам. эҷада ҳамин видеое ки ма ба навор гирифтам, рости ҳамин вай наборои 700 сомонаш хеле зиёд омадагӣ буд ва аз ҳамин сабаб ози камакак видеода моделҳои бисёр омадай. 700 сомоно наборош киртаву накидко ҳамаш ҳамхе нигина задагия ё қариб ҳамаш кори дастиян. дӯстони азиз, аз ҳамин сабаб ҳамхе нархо доранд. атласиёшон аҷоиб фасон омадай. киртои сафедам бисёрай. анами моделшам 700 сомонаяй дӯстони азиз. сафедаю рангош архелай, нами накидкаша рангош савз дора, бардови дора, фиолетови дора. аҷоиб хушрӯ. пештарак набудан ино. ҳамин моделҳо ози бо хушрӯ таракош омадай. чӣ тавре ки дида истодаен. ҳар яташа ҳар хела. мисол яташ остинаш дигарай, якти дигараш дигарай. ҳами сангчоошон нигоҳ кунед, ҳамаи ҳамино корои дастиян. баъд поёнош аҷоиб хушрӯро додагиян. ин тарафта боша дӯстони азиз, ана ин намудош атласиё ва туриё ино бошанд. бо нархошон дигартараканд. метавонед аз ино гирифта харидорӣ кунед. 500 сомонӣ на марҳамат атласиё. кадомеш ки қадиш калтаяй, почаям доранд, тройкаян. а кадомеш ки киртоошон дарозанд ё ин ки накидкаҳои дароз доранд ва ё бепочаан киртаву накидкаян. ана инорам бинед 500 сомонӣ наборо. беҳад наборои фасонаян. иноям моделошон аҷоибот. мегзарем қисми боло. ана боло будагиё 400-450 сомониян. баъд як чиз дига дӯстони азиз ки наборои 300 сомонаям доранд. агар киртои арӯсӣ кати накидкаш гирифтан хоҳед, 300 сомонаошам ҳастай. ман намедонам ё ин ки ҳангоми ба наворгирӣ тоза шидай чӣ шидай ки озиҷада нигоҳ кардастам кам омадай 300 сомоно. агар харидор бошед, мисол гап занед ки ба мо набори 300 сомона дар корай, мисол накидкаву киртои 300 сомона, пас ман бо рафта барои шумо сурат мепартам. ина 300 сомона ина ин намуд омадай. фақат сафеду фиолетовию ҳамхеле, эбризовию сурх ҳамхеле наборош омадай. иҷада бошад анами сарандоза бинед чӣ қадр фасон. намедонам ин сарандоз нархш чанда. ине ки накидкаша пурсидам. накидкаш ира 2000 сомонай. зардузии тозаян. ҳаминоям чанд хел мешаванд. мисол зардузие ки мисол зарш арзонай вая арзонтар мефурӯшанд. ира ки зарш тозаяй 2000 сомон нархш. бо дигариш бошад 2500 буд. ина марҳамат. и зардузӣ ҳамроҳи кирташай. ана ин саломтияку сарандозаш бо ҷудогонаи нархш. хулас дӯстони азиз, ин буд видеои мо. умед дорам ки мондани лайкро низ фаромӯш намекунед ва моро дастгирӣ мекунед. хайр, то видеоҳои